саволи баъдӣ аз Абдулкарим аз Лаҳор, Покистон пурсида шудааст. агар ҳамаи мусалмонҳо ба ҳамин Қуръон ва ба ҳамин ҳадис бовар дошта бошанд, пас чаро 4 мазҳаб вуҷуд дорад ва чаро онҳо фарқ мекунанд? ин саволи хело муҳим ва хело ҳассос мебошад. бародар савол дод ки агар мусалмонҳо ба ҳамин Қуръон ва ба ҳамин ҳадис бовар дошта бошанд, пас чаро 4 мазҳаб вуҷуд дорад ва чаро онҳо фарқ мекунанд? ман розиам то он ҷое ки ба аҳли суннат ва ҷамоат рабт дорад, қисми асосии мусалмонҳо, ҳамаи мо ба ҳамон Қуръон ва ҳамон ҳадис боварӣ дорем. мо боварӣ дорем ки баъди Қуръон Бухорӣ муҳимтарин аст, инчунин Саҳиҳ Муслим аст, баъд Кутубу Ситта ки Абу Довуд, Тирмизӣ, Ибни Моҷа, Сунани Насоӣ, ин 4 маҷмӯи асосии Кутубу Ситта мебошад. ва қарори якдилона байни Қуръон ва Кутубу Ситта вуҷуд дорад. баъд аз Қуръон дар ҷои аввал Бухорӣ, баъд Муслим ва баъд дигар 4 китоби ҳадис. дар масъалаи саволи шумо ки чаро 4 мазҳаб вуҷуд дорад ва чаро онҳо фарқ мекунанд, то он ҷое ки мо 4 мазҳаби маъруф дорем имрӯз ва мо 4 имомро пайравӣ мекунем ки имом Абу Ҳанифа, имом Молик, имом Шофиӣ ва имом Аҳмад ибни Ҳамбал. аллоҳ ҳамаи онҳоро раҳмат кунад. ман ҳамаи ин 4 имомонро дӯст медорам, ҳурмат мекунам ва сидқан дар ҳаққашон дуо мекунам. аллоҳ онҳоро раҳмат кунад ва аллоҳ онҳоро дар ҷаннати фирдавси аъло қарор диҳад. бигзоред аввал шуморо ислоҳ кунам ки ин 4 мазҳаб омаданд то ба уммати мусалмон исломро муфассал фаҳмонанд. ба шумо гуфтаниям ки онҳо на ҳамеша фарқ мекунанд. онҳо каме фарқ доранд. зиёда аз 90-95% ҳамаи мазҳабҳо якхелаанд. шояд дар баъзе масоили хурде фарқ кунанд. то он ҷое ки ба масоили бузург аст, 5 вақт намоз хондан, закот додан, ҳаҷ кардан, ҳамаи ин мазҳабҳо якхелаанд. шояд дар қисмати хурде дар намоз ё дар ҳаҷ андаке фарқ кунанд, аммо он масоили хурд мебошад ва масоили бузурге нестанд ки оиди он ҷанг кунем. пас бигузоред то ба шумо бигӯям ки 90-95% ин мазҳабҳо айнан якхелаанд. онҳо шояд дар масоили хурде фарқ кунанд, хело кам. ҳамаи ин 4 имомҳо гуфтаанд ки агар шумо ягон фатвои маро ёфтед, агар райе ки муқобили Аллоҳ ва Расулаш бошад, зидди Қуръон ва ҳадис бошад, пас он фатвои маро ба девор занед. пас ҳар 4 имомҳо олимони бузурганд ва онҳо омаданд то динро ба мо фаҳмонанд. оиди он ки чаро онҳо фарқ мекунанд, дар ҳоле ки ҳамаи мо ҳамин Қуръон ва ҳамин ҳадисро пайравӣ мекунем, ин хело саволи муҳим аст ки тӯли солҳо маро ба мушкилӣ овардааст. алҳамдулиллоҳ ки Аллоҳ маро раҳмат кард ки ман бо олимони зиёде вохӯрдам аз ин 4 мазҳаб ва солҳои дароз бо онҳо дар иртибот будам ва бо онҳо вақт гузарондам ва ман низ ҳамин суолро додам ки чаро онҳо фарқ мекунанд ва онҳо ҷавобҳое доданд ки баъзе кам қонеъкунанда буданд ва баъзе зиёд қонеъкунанда буданд, аммо ҷавобҳои қонеъкунанда барои омма набуданд. ва алҳамдулиллаҳ, боз ҳам алҳамдулиллаҳ, баъд аз вохӯрдан бо ин олимони 4 мазҳаб, дидгоҳи ман ба ислом ва фарқиятҳо хело зиёд шуд. аллоҳ дар Қуръон дар сураи Оли Имрон сураи 3 ояти 103 мефармояд: وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. бар рисмони Аллоҳ чанг занед ва пароканда нашавед. мо мусалмонон бояд бар рисмони Аллоҳ чанг занем ки Қуръони Карим ва ҳадисҳои саҳеҳ мебошад ва ҳамаи мо мусалмонҳо, ҳамаи аҳли суннат ва ҷамоат ба ин Қуръон ва ҳадисҳои саҳеҳ бовар дорем. пас чаро фарқият ҳаст? ба як нафари оддӣ фаҳмондан, ба шумо ман мисол меорам ва ҳамеша бовар дорам ки барои фаҳмонидан бо мисол овардан онҳо мефаҳманд. ман мехоҳам ба шумо саволи оддие бидиҳам, ба нафароне ки англисиро медонанд. тарзи дурусти навишти калимаи color чи аст? медонед? метавонед дар WhatsApp ҷавоб диҳед ё дар Facebook ҷавоб диҳед ё дар YouTube. тарзи навишти дурусти color чӣ гуна аст? ман ҷавоб нагирифта истодам. тарзи дурусти навишти color чӣ гуна аст? тарзи навишти color чӣ гуна аст?
баъзеҳо мегӯянд тарзи навишти color COLOUR мебошад. баъзеҳо мегӯянд тарзи навишти color COLOR мебошад. кадоме дуруст аст? нафаре ки дар забони англисӣ хуб аст ба шумо мегӯяд ки навишти якум ин навишти англисии бритониёвӣ аст. COLOUR навишти бритониёвии калимаи color мебошад. COLOR навишти амрикоии калимаи color аст. саволи ман ба шумо ин аст, кадоме дуруст аст? COLOUR or COLOR? ва бори дигар шумо назарҳои мухталиф хоҳед дошт. баъзеҳо шояд гӯянд COLOUR дуруст аст агар ӯ британиягӣ бошад, баъзеҳо гӯянд COLOR дуруст аст агар амрикоӣ бошад, баъзеҳо мегӯянд ҳарду дуруст аст. аммо гарчанде ки онҳо ихтилоф доранд, намебинед ки онҳо байни ҳамдигар оиди ин масъала ҷанг кунанд. шояд фарқ кунанд. британиявӣ мегӯяд COLOUR дуруст аст. ман ҳиндустониям, онҳо моро ҳукмронӣ кардаанд ва қисмати зиёди дунёро бритониёвиҳо ҳукмронӣ кардаанд. пас ҳамаи онҳое ки аз тарафи бритониё ҳукмронӣ шудаанд ва мустамликаи бритониё будаанд, мо англисии бритониёвиро пайравӣ мекунем ва мегӯем ки тарзи навишти color COLOUR аст. амрикоиҳо COLOR мегӯянд. мо ҳардуро қабул дорем. британиягӣ COLOUR мегӯяд, аммо касе COLOR гӯяд. дуруст аст. мо ба ин фарқиятҳо розием. ба ҳамин монанд амрикоӣ мегӯяд COLOR, аммо ӯ розӣ аст. ӯ бовар дорад ки беҳтар аст, аммо ба COLOUR низ розӣ аст. ба ҳамин монанд ман ба шумо мисол овардам. шумо OFTEN-ро чӣ гуна талаффуз мекунед? OFTEN чӣ гуна талаффуз мешавад? баъзеҳо мегӯянд often, баъзеҳо мегӯянд often. пеш он often буд, баъд он often шуд. ҳоло боз одамони нав мегӯянд ки often дуруст аст. те хомӯш нест, он бояд талаффуз шавад. баъзеҳо мегӯянд те хомӯш аст ва барои ин баҳсест. аммо мо дарёфтем ки ҳардуи онҳо дар роҳи худ дурустанд. ба ҳамин монанд ин мактабҳои фикрӣ ки 4 ҳастанд, аслан зиёда аз даҳҳо ва садҳо имомҳо ва уламоҳо буданд. ин 4 имом, имом Абу Ҳанифа, имом Молик, имом Шофеӣ, имом Аҳмад ибни Ҳамбал, Аллоҳ ҳамаи онҳоро раҳмат кунад, Аллоҳ ҷаннати фирдавсро ба ҳамаи онҳо насиб кунад, онҳо машҳуртар буданд. ё мумкин ки шогирдонашон онҳоро машҳур карданд. чандин имомҳои дигар буданд, бисёр шайхҳо, зиёд уламои дигар. аммо ин 4 таълимоти онҳо машҳуртар гашт. мумкин шогирдон онро зиёд маъруф карданд. ва чунин мо 4 мазҳаби бузург дорем. аммо ҳамаи ин 4 уламо ва 4 имомҳо онҳо ҳеҷ гоҳ ҷудогиро байни уммати мусалмонон наоварданд. онҳо назари худро баён карданд. зеро ки агар дар Қуръон возеҳ бошад, ягон мушкиле нест. аз он чӣ розиятон додем, дар роҳи Аллоҳ садақа кунед, пеш аз он ки яке аз шуморо марг фаро расад ва бигӯяд: эй Парвардигори ман, чаро марги маро андаке ба дертар наяндохтӣ то садақа диҳам ва аз шоистагон бошам.